Салом алейкум бародаро. Гапа дароз намекунем. Имрӯза мавзӯи мо дар бораи тарзи сима чихе пайваст кардан дар кора ки тез бо абриф нашава. Ина сима пӯст мекунем. Ина нигоҳ кунед бародаро. Як хело ҳаста просто ина мехе тов мета. Ина мехе тов мета. Нигоҳ кунед. Ина мехе тов гидод мекаши мекана. И уже метона ки бо тез бисӯзад. Жилет накне, нигоҳ кунед бародаро. Нигоҳ кун. Ҳозир инами даруни плита ё даруни радиатор духовка симошон мекана. Ҳами кора куне инам хе. Дата плюс форатуна ядгаржа печ инам хе. Инам хе тоцен. Нигоҳ. Ина нигоҳ куне бародаро. Датара гирифтем. Ина и қак инам ҷа парту холимон. Ина и қак ина як дидед. Ина и хикади. Ина метони ина. Ина нигоҳ ай ҷош намедем. Ина нигоҳ ки ина ми даже мебиёя ай боло рафт даже изоляцияш не ки ҳуй намешад. Хуб, зинда боше бародаро.